аст ширкати шифоравғани тозаи сиёҳдонаро метавонед дастрас кунед. Агар ки шумо аз дарди сар азият мекашед ё нафастангӣ ва дарди дил доред ва ё бемории простатит доред, пас ба ин ширкат муроҷиат кунед. доруҳо барои ғафз кардани риш ва мӯи сар. ҳамаи доруҳо бо сифати баланд мебошанд. ҳатман аз номи канали юристиҷей муроҷиат кунед. ин ширкати бародарони тоҷик дар хизмати мову шумо мебошад. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷей. Тамошобинони азиз, як ахбороти фаврӣ барои ҳамаи шумо пешниҳод мекунам. Видеоро то охир тамошо кунед. касоне ки берун аз Тоҷикистон қарор дорен ва савол медодем ки оё симкартаҳои моро хомӯш мекунанд ё ки не. дар ҳамин мавзӯъ ахбороти нав дастрас кардагием. То охири видео бо диққат тамошо кунед. яъне ки бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳама шаҳрвандои тоҷик муҳлат додагӣ буданд ки то санаи 15 феврал симкартаҳои худшона аз сари нав ба қайд бигиранд бо шиносномаҳое ки дар соли 2014 иваз шидагианд, яъне шиносномаҳои нав, шиносномаи пластикиро дар назар дорем ва хушбахтона ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ин қарора продлит кард, яъне тамдид кард. қарор барои шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон барои аз сари нав ба қайд гирифтани симкартаҳошон то 15 феврали соли 2023 тамдид карда шуд. яъне ҳар нафаре ки мехоҳад симкартаҳои худша аз сари нав ба қайд бигирад, то соли 2023 моҳи февралаш муҳлат дорад ки симкарташа ба қайд бигирад. касоне ки савол медодем, мо берун аз Тоҷикистон қарор дорем, оё 15 феврали соли 2022 симкартаҳои мо хомӯш мешаванд ё ки не. хушбахтона симкартаҳои ягон каса хомӯш намекунанд. ва як чизи дигаро хотиррасон мекунам. касое ки мехоҳанд проверка кунанд ки виесчон ба Россияро кушода шидагӣ ҳаст ё ки не, ё касое ки мехоҳанд проверка кунанд ки регистратсияошон дар база дании Федератсияи Россия ҳаст ё ки не, рақамҳои WhatsApp да муроҷиат кунед. проверка мекунад ки депорти шумо кушодаа ё маҳкам, ё регистратсиятон оригиналай ё ки фалшивӣ. ин буд бародаро як мавзӯи муҳим дар бораи аз нав ба қайд гирифтани симкартаҳо. ба ҳамин хотир бародарони азиз, тамошобинони азиз, ба ҳазур бошен. метавонед ки то 15 феврали соли 2023 симкартаҳои худтона баъд аз сари нав ба қайд бигиред. лекин аз сари нав ба қайдгирӣ зарурӣ ва ҳатмӣ мебошад. дар ҳоле ки муҳлати ҳамин ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон фаро расид, баъдан ба анҷом расид ва шумо аз сари нав симкартаҳои худтона ки ба қайд нагирифтен, мумкин дар идоф симкартаҳоро хомӯш мекунанд. ба ҳамин хотир ба ҳаматон тавсия метиҳем ки то 15 феврали соли 2023 ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон муҳлат дорад ки бо шиносномаҳои нав рафта симкартаҳои худшона аз сари нав дар қайд бимонанд. ва то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. ҳатман дар канали мо обуна бишед.